раҷабалӣ саидвализода роҳбари дирексияи сохтмони иншооти ҳукуматии дастгоҳи иҷроии президенти тоҷикистон шаби 28 ба 29 июн дар бемористони бемориҳои сироятии шаҳри душанбе дар синни 63 аз беморӣ монанд ба коронавирус ё илтиҳоби шуш вафот кардааст. манобеи пойгоҳи хабарии бомдод хабар доданд, ки ҷанозаи саидвализодаро рӯзи 29 июн барои дафн ба зодгоҳаш ноҳияи Данғара бурданд. раҷабалӣ саидвализода аз мавзеи маъруф ба фабрикаи мурғи ноҳияи Данғара буд. саидвализода баландпоятарин мансабдор дар ҳукумати кунунии тоҷикистон аст, ки қурбонии мавҷи нави коронавирус ё илтихоби шуш шуд. саидвализода раҷабалӣ 5 марти соли 1958 дар ноҳияи Данғара ба дунё омада, соли 1986 донишкадаи политехникии тоҷикистонро бо ихтисоси муҳандиси сохтмон хатм кардааст. ӯ солҳои 2000 то 2004 тӯли 5 сол дар муҳоҷирати корӣ дар Русия қарор дошт. аз соли 2006 15 соли охир дар дирексияи сохтмонии дастгоҳи президент кор мекард ва аз ҷумла аз 12 январи соли 2017 дар мақоми раҳбари ин идора. вазорати тандурустии тоҷикистон баъди қариб 6 моҳ бо исрор рад кардани ҳолатҳои нави коронавирус дар тоҷикистон рӯзи 21 июн билохира мавҷи нави бемориро дар кишвар таздиқ кард ва дар 8 рӯзи охир дар бораи беш аз 150 мавриди нави сироят ба коронавирус хабар дод. вале ин вазорат аз аввали соли 2021 то ҳол дар бораи ягон мавриди алоқати сокинон аз ин вирус хабар надодааст. ин дар ҳоле аст, ки бино ба иттилои манобеи пойгоҳи хабарии бомдод танҳо дар 10 рӯзи охир аллакай марги дасти кам 9 нафар аз шахсиятҳои маъруф аз коронавирус ва ё илтиҳоби шуш ошкор ва расонаӣ шудааст.